ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. хона, квартира ва заминҳои арзон рӯӣ карданд ки мо пешкаштон мекунем, нархаш арзон аст. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, ягон чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар номерои 885 12 20 имо WhatsApp дорад. маромад рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. танҳо сурат маълумотша дар WhatsApp рӯй кунем. дар имзо навор аст хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ҳисор, аз территорияи Нуруная Рӯдакӣ, шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор, Рӯдакӣ, Ленинский район, азиз, территорияи Душанбе ва аз территорияи шаҳри Кӯлобам ва Файзобод ва аз дигар тарафҳо ҳастанд. нархҳои хонаҳо сар мешаванд бо нархҳои 40,000, 50,000, 70, 80, 90, 100, 120. нархҳои бениҳоят арзон, аниқ. на курси имрӯза бошад 118,000 сомон аст. дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёнд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. пересечения границы Акай Бекру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз рейс доранд. мошинашон вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна хато медорӣ рафта меоянд. мошинашон чанд намуда ки метавонед мошинша интихоб кунед, ки ҳар рӯз рейс доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама, ҳад рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳадашда имо WhatsApp доранд. маромадтон азиз, компания Акай Бекро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ходар, ноҳия ва ҷамоати уртабизда. ҷои обдор ва свет об дорад. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хонаҳои ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст ки 3 дар хона, якта анҷомхона, ошхона, об, свет, позитсияни ва якчанд дарахтони мевади, даврӯзаи нав ва гидаш маҳкам. хоб 6 сотиқ замини ҳамвора 3 дар хона тайёр кардагӣ, қати ошхона банияш карди. дӯстон азиз, ҷои хубаи лаби роҳ дай. хона кондитсионер ва дигар чизо баъзаи телевизора часпондагӣ дорад. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб мешавад ё ки ба ягон мошинам алиш мешавад. мошинтон агар арзон боша болоиш пул метаҳед бо нархи бозор ҳисоб карда. агар мошинтон агар қимат боша хай бо маслиҳат ҳисоб карда алиш ба ҳамин хона мешавад. ки вариантона пешниҳод кунед. ба мошин алиш мешавад. хонаи мо дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи уртабиза, ҷои ободӣ шуда. дӯстон азиз, мактаб, мағоза, медпункт ва таксиё чизои лозимӣ дар наздикиша. якум рақамош рақамои мегафон аст ки дута рақам мегафон, якта 50, якта 44, якта рақамои Россия, имо WhatsApp дорад. опшин 3 рақам рақамои соҳибша. агар харидори аниқ боша мегӯяд арзон карда метавонед. вариантҳои алишӣ ба мошин катӣ. хоб маромад бисёр ба такрор мекунем. кадоми шумо ки мехаред алиш мекунем, бештар маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва инчунин дӯстон, агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед прамои сурат маълумотша дар мо рӯй кунед. мо реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, повороти фабрикада, яъне ки повороти фабрика, кӯчаи Истиқлол 3. ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳои проектҳои нав, замонавӣ, боб, свет, таъминация, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухнӣ дорад. хоб хона дӯстон азиз 3 комната астай, ванна, ҳоҷатхона дуруштай, полни худ ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. медорӣ фақат зиндагӣ мекунед. гирди хона полни худ маҳкам. обшим дуни шаҳр, яъне ки Ленинский район, ҷои хуб ва ремонтош қоидавӣ. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 295,000 сомонӣ астай, бо муомила дорад. хоб ин рақамҳои соҳибшон, рақамҳои тисел. кадоми шумо аз Ленинский район, фабрика, кӯчаи Истиқлол ки лозим бошад, маромад занг занед, бештар маълумотша гиред.
агар ягон хонахар, квартирахар, заминхар ки бошен, танҳо дар таги видео нависен ки мо аз куҷо мехарен. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда пешкаш мекунем. танҳо дар таги видео нависен ва хоҳиш ки дастгиритонро фаромӯш накунед, лайка гузорем ва имкон бошад навори моро дар ватсапи мотон падлисаш кунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, квартира астае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, хоб гипраземда, кӯчаи Навбаҳор дда. духонага квартира астае ки дар 6 ошона қарор дорад. доми 9 ошона астае ки 45 квадрати метра. боб свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ҳуҷҷатҳо шартномаи дӯстон азиз. хоб пеши заправкаи Фароз гуфтагӣ астае, назди лаби роҳ ва дӯстон азиз маршрутам мегзара. масҷид, мактаб, мағоза ва банк дигар чизо дар наздикиша. обшим гипраземда гулбаҳор, яъне ки кӯчаи Навбаҳор 2. дастсрочна мегӯяд мефурӯшем бо нархи 345 сомонӣ астае, бо муомила дорад. 345 савдо дорад. хобдом тайёра мега ремонт шкадаги астае, медорӣ фақат зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, на рақамошон астае мақсад мегафон. кадоми шумо дар ки маҳқултон ки бошад марҳамат худи ҳозир занг занед, бештар маълумотҳои аниқша аз худашон гиред. марҳамат. дорои азиз, даъват кардан котелники бели дача мегани ҷара котелники ина кора бинед. ها ایتهاوت اینا کار می‌کنه برادر اینا همه بارو جمع می‌کنن هم برادر و همه ایتفای کار مون اینا با گراج توچکا داشتن است. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد می‌کنیم، تاجیکستان ما رو می‌سازیم. ما در کجای باشیم فقط با یاد زن و فرزندمون میشیم، با یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارو رو ببینید برادر. این یگام جای برش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر رو کار کردن. سربلند باشه، لبای بچه‌ها لبای. این السلام علیکم، این برادرای تاجیکی هست. السلام علیکم. بس زنده کار خوب. زندگی کار زنده باشه. سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنند. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیران. تمام. زنده باشه. این برادرای رقمشون میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانم بود باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن، روی میکنن. اینا سربلند خانواده باشه. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ срочна астае ки қарор дорад дар шаҳри ҳисор, шаҳраки уртабз, пеши мактаб. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кадаги астае ки хона коробка. дӯстони азиз, уртабз пеши мактаб. хоб 3 сотиқ замин, ду дар хона, якта баням дорад. хона хай коробка аст. дӯстони азиз, гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. дар навор ҳамаша дидесен. хона дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ астае, бо муомилаи хуб дорад. инашав рақамошон аста мегафон. агар ки ҳамин хонара успет карден, метавонед савдо карда аз соҳибаш харин. маълумотҳои бештар тариқи ҳуҷҷат ва дигар ҳуҷҷатгузориша метавонед ай ҳамин рақамҳо маълумотша гиред. дӯстони азиз, чунки дигар маълумотша нафтае. срочна марҳамат. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри қурғонтепа, назди мактаби 11, яъне ки кривои дом. духонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад, 52 квадрати метр. дӯстон азиз, ремонтош хай барои зиндагӣ мешавад. ҳоҷатхона, ошхона, ванна, хай обшим, лаби роҳ дар наздик астае, мактаб, мағоза, ҳама чизи лозимӣ дар наздики шаҳр. квартира мега дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомон. 280,000 сомонӣ. бо агар харидори аниқ бошад, савдо дорад. соҳиби квартира хоҳиш ва илтимос кардаги ки беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, мегӯяд фақат харидори аниқ, чунки одамони коргар мегӯяд мақсад ки вақти мора вақти худшонам нагиранд. агар ҳамин нарх ки мувофиқтон бошад, камтар муомила мешавад. илтимос мегӯяд одамони харидори серьёзна. ҳамин хел гуфтааст. марҳамат, метавонед бо маълумотша гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. аниқтараш замини фурӯшӣ астае ки қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, барое ки дар ин навор мо қариб ки 3 айрӯдакӣ шид, чунки ҳамин хел туғрӣ шид, ҳамин хел пешино шид. замин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати ҳасанобод. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот. 6 сотиқ замин астае ки 4 дар хона, фундаментҳои баланд рехтагӣ астае. 4 дар хона фундамент, қатъи падвалаш, хоб гирд ванашта одамо зиндагӣ дорад. бештар маълумотҳо тариқи телефон
нархаш 75000 сомонӣ аст. бо агар харидори аниқ бошад муомила дорад. ноҳияи рӯдаки Ленинский район, ҷамоати Ҳасанобуда. хоб ин рақамошо дар поини видео аст. маълумот метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши гимназия. дӯстони азиз, ҳамин хеле маълумот наистиям. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши гимназия. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. доми 4 ошона аст, 40 квадрати метр. квартира мегӯяд бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, ки чизе ки дорад бо чизи чора фурӯхта мешавад. назди мағоза, гимназия ва документош 100%, ремонтои хуб. нархаш 280,000 сомонӣ аст, бо яъне савдо дорад. хоб ин рақамош аст, рақамои билайн. шахсоне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбе ки лозим бошад ҳам хел квартира маърама занг занед. доми 4 ошона, дар якум ошона, духонага 40 квадрат. хай ошхона, ина мисол кухни пухни ҳамаш ҳаста, адел намуда. маърама занг занед, бо дигар маълумотша гирен. ва ногуфта намона ки шумо агар хали квартираи фурӯшӣ, мақсад замин, хона, мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон компания, ягон чизе ки барои дар канали мо реклама кардан бошад, агар маърама дорӣ кунем, мо реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочнай бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Клуб, дар деҳаи Гулбоғ, яъне ки Гулбоғ гуфтагӣ аст. дӯстони азиз, маълумоти бештар мегирен. 5 сотиқ замин аст ки 3 дар хонаи намхалӣ кардага, 3 дар хона, кухни, баня дар даруша мегӯяд соҳибшон. нархаш бениҳоят арзон, 87,000 сомонӣ. бо арзон мекунад, ки нашод ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нест. шаҳри Клуб, ҷамоати Гулбоғ, хоб ин аз замини кушод, 3 дар хона. дӯстони азиз, кадоми аз территорияи Гулбоғ, Клуб ки лозим бошад, маърамат метавонед занг занед, маълумотша гирен. ин ҳамин рақамҳои соҳибшонае. хонара успед карда метавонед савдо карда гирен, маърама. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Шаҳрёр гуфтагӣ аст. соҳибаш яъне ки замине бо 2 дар дига хонам дорад. ҳозир бо ҳамаша фаҳмонда метиҳем. 10 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, замини ҳамвор, 2 дар хона дорад. хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳоти Шаҳрёр гуфтагӣ аст. хоб 2 дар хона аст, якта каледор, якта хонаи аднаскани, об ва сфедаш мегӯяд, проблема нест. аниқ мегӯяд дора. ҳамин хел маълумотша соҳибаш пешкаш кардагай. ва инчунин мактаб, масҷид, магазин мегӯяд дар наздикиша. нархаш мегӯяд 70,000 сомонӣ аст, мегӯяд бо муомила дорад. яъне ки айраёни бахш хай дурунтарак аст, боло хела болотарак аст. агар ки махлутон бошад 70 ина рақамошон мегафон аст. хоб чи саволе ки доред, чи маълумотое ки мехоҳед фаҳмидан, аями рақам метавонед 100% аниқ маълумотша занг занед гирен, маърама. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. замин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, хоб деҳаи Истиқлол гуфтагӣ аст. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин аст ки хоб инам хали замин дар навор дидестем ки назди теппаҳод аст. хоб бо хай маълумото бештар мегирен. 6 сотиқ замин деҳаи Истиқлолда, хоб гирда ва нашта одамо зиндагӣ доранд. хоб заминаш 6 сотиқ аст, нархаш мега 48,000 сомонӣ аст, бо савдо карда метиҳем мега соҳибош. хоб ман рақамҳо мегафоншон маълумотои бештар гуфтагӣ нест. кадомитон агар хоҳед маълумотои пурра бо фаҳмидан, ҳамин рақамҳода занг занен, маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, кадоме ки дар навори моро то охираш тамошо кунад, када бошад дар поёни комментар нависед ки тамошо кардем, ягон чи нависед, ба шумо хоҳиш мекунем. хоб кадомитон агар хонахар ки бошед, дар комментар нависед, мо хонаҳои гуфтагии шумо агар ёфтем пешкаш мекунем. лайк занен, худи ҳозир ва интизор бошад навори моро дар WhatsApp имо падилшаш кунем. то видеои оянда.